дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалрахмон бобати бунёди майдонҳои боғ дар шаҳри диёти панҷакен на танҳо аз тарафи роҳбарони хоҷагии деҳқонӣ балки аз тарафи шаҳрвандони алоҳидӣ ба роҳбарӣ гирифта шудааст. ба хоҷагии деҳқонӣ сино ки ташаббусгори ташкилёбиаш пирамарди нуронӣ сокини 77-солаи деҳаи мингдона ҳасанбой бобоеву фарзандонаш мебошанд, ҳангоми омадем ки инҷо набзи меҳнати илҳомбахш ҷӯш мезад. дар замини алмӣ боғ бунёд кардан осон нест, зеро аксар вақт ҳатто ҳангоми обталаб будани дарахтон танҳо ба умеди борон мешавед. ин мушкилӣ бобои ҳасанбоеву фарзандонашро низ ҳамвора дунболгир аст. лалма дигар ҷои ба ин набуд, ҳамеҷа хизмат кардем. аввал ба калашка китоб додем. ҳама ба калашка монда, мошин доштем, мошин об овара 3 сол қатраги бигӯдме ҳамин китоб додем. баъди 3 сол бо ҳаминҷа шланг бача овард, бо ман ҳамин шланг китоб додем, бо ҳамон канал шиштаги об хиёлан дар моҳи июнам наим биёд. ҳамин ба зиқ шудасагем оби авуро гирем мегӯем 1 метр ин баланди карисос ҳаҷми ва ҷои моҳон. ҳамин ба ҳайрон монда шиштагем ки чӣ бояд кард. буридаи нони ҳалол пайи меҳнати ҳалол ёфтан барои оилаи ҳасанбой бобоев шиёри зиндагист. ба ибораи дигар гӯем устухони ин пиёри хирад бо меҳнати ҳалол ба нафъи мардум шахс шудааст. ҳама меҳнати ҳалол ҳамин агар ба вай расад ҳама даҳнаш мерасад. иқтоми падар фарзандон аз ҷумла ҳоҷимуродро бетараф нагузошт ва баъди бозгашт аз муҳоҷирати меҳнатӣ ҷои худро паҳлӯи падар дид. бо меҳнати ҳалол ҳозир ман ҳамин боғро худ ва мусафид меҳнати ҳалол карда истодем. як чиз хоҳиш доштем ки ҳамин обу масъалаи ҳамин деҳқониам ба ҳамин камтар танқисӣ кашидосем. об нест, на оби нӯшокӣ аст ҳамин деҳава, на оби як зироат ба мемондагӣ. об ҳаст, фақат рафтост дарёба. ман ҳаминҷа 1 гектори 30 сотиқ ба ниҳол шинондагӣ ҳамин акнун мумкин хушк шуданаш, чиба ки об нест. об ҳаст, каналҳо задагӣ, ҷӯйборҳо нест. ҳамин хел танқисӣ кашидосем. эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин як чора бинан ҳамин бобати ҳамин об ба фақат мо ба чора. мана инҷа дарё як ҷангал доштем, ин бурдост 60 гектор замин соҳили дарё нест шудааст. бо мана ин дарахтҳо мева ман ҳамн дашти поён яллухт канала таша сой кофтост. мана ҳамин хел эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ҳамин як чора бинам. бобои ҳасанбой боғбони асил аст. тӯли солҳои зиёд деҳқонӣ хуб медонад ки дар кадом замин кадом дарахтро бояд сабз кард. ҳасанбой бобоев чанд муддат чӯпонӣ ҳам кардааст ва аз ин ҷост ки дар парвариши моли майда ва калон таҷриба дорад. ӯ хотираҳои хешро дар ин бобат чунин ёдовар шуд. меҳнат ин шараф аст. барои ҳамин меҳнат кунанд, меҳнати ҳалол кунанд, софдилона кунанд. шумо хато аз чанд солагитон кор ба чӣ коро кардед? ман 8 сол пода мондагӣ, 4 сол буз мондагӣ, 5 сол гӯспанд мондагӣ. чӯпон будам ҳамин халқ ба. мана ин дигари ин мана ҳамин боғу savxozi колхоз ба кор мекардем току вайоба. мана разиска мезадему ҳамини ҳол мешунондем. бо мана ин ки ин замина чӣ шуд, ҳозир ин хоҷагии деҳқонӣ шуд. бо ман ин баромада бо ҳаминҷа камтар замин гирифтему. мана ҳаминҷа мана ниҳосиёндем ки ҳамин бачаҳо хор нашаваду вай кунну. ҳамин мо ба зимонда мана ин бачаҳо мана ҳамин қадама ба ҳамин коре ки деҳқонӣ ба монану ба ҳар тараф ҳайдавгардӣ накунану меҳнати ҳалол кунану нонашон ёфта хӯранд. зиндагӣ осон набуду осон нест, хоса барои инсоне ки нангу орро аз ҳама чиз боло гузошта кӯшиш мекунад ки ба халқаш хизмат расонад. бобои ҳасанбой низ тӯли умри 77 солаи хеш душвориҳои зиёдеро
پس سر کرد و امروز شکر 5 فرزندش میکند و گاه گاه ترانه‌های خلقی به خاطرش میآید. همان بیت‌هایی که آن سالها واقعا هم بیانگر روزگار مردم کمبغل بود. ای فی العمر عزیزم صد دریغا خار شد، ای رفیقان هم غم و درد و دلم افگار شد، ای رفیقان هم درد و دلم افگار شد. داشتم در جهان یار و برادر دوستان، داشتم من در جهان یار و برادر دوستان، حیف عمری نوجوانیم صد دریغا خار شد. بریده نان حلال پای مهنت حلال یافتن برای اویلی حسنبای بابایف شعار زندگی است. با عباره دیگر گویم استخوان این پیر خرد با مهنت حلال به نفع مردم شخص شده است. با باغبان حسنبای عثمان و فرزندانش خیر و خوش میکنیم، ولی پیش نظر همانا باغ سرسبز خرم که با عرق جبین و آبری دست بنیاد شده است نظر ربا به چشم میرسد و این دم به اختیار بیت‌های استاد لاهدی به خاطر میآیند که گفته بود: بی زحمت و کار نان نمی باید خورد، یک لقمه برایگان نمی باید خورد، نانی که باید حاصل رنج دیگران گر سر برود از آن نمی باید خورد. روزگار حسنبای عثمان و فرزندانش همین بیت‌ها را تقویت میبخشند. در رشفت خیلی خوب گفتند که از نیک باغ و از بد داغ. ساکن 77 ساله ده میگدانی جماعت دیهاتی یاری شهر پنجکین حسنبای بابایف این حکمت خلق را خیلی خوب درک کرده است و امروز همراه فرزندانش برای آبادی این باغ، برای سرسبزی این باغ کوشش زیاد به خرج میدهد و اطمینان کامل دارد که روزی میرسد که این درختان حاصل میدن و او کام شیرین خواهد کرد.